ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Дастафка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Аввалан ба номи Худованди бахшоянда ва меҳрубон ва баъдан ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардену пешкаш карден, пеш аз шурӯъ кардани хондани комментарияҳо як-ду хабара пешкаши тамошобинон мегардонем. Хабари якумини мо оиди қарзҳои камфоиз додан ба муҳоҷирони меҳнатии Ҷумҳурии Узбекистон, яъне ҳар шаҳрванди хориҷие ки дар Ҷумҳурии Узбекистон кору фаъолият мекунад, қарзҳои камфоиз ба онҳо аз тарафи президент, яъне аз тарафи ҳукумати ҳамон Ҷумҳурии Узбекистон ҷудо карда мешавад. муҳоҷирони меҳнатии Узбекистон барои пардохти маблағи рафтан ба ҷойи кор ва инчунин патент ва суғурта то $1000 қарз мегиранд, иттилоъ додааст хадамоти матбуоти президент Шавкат Мирзиёев. Ва бояд як чизи дигара қайд кард ки дар таърихи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин гуна пешниҳод бори аввал аст ки рӯҳ медиҳад. Як осонӣ баҳри ҳама муҳоҷирон пешкаш кард Шавкат Мирзиёев ки ҳар нафаре ки сафар мекунад ба ҷойи корш ё ки ягон ҳуҷҷатгузорӣ мекунад ё ки ҳуҷҷати суғурта мегира, аз тарафи давлат $1000 қарзҳои камфоиз ҷудо карда шавад. Хабари навбатии мо оиди дар марзи Қазоқистон ҷамъ шудани муҳоҷирон. муҳоҷиронро дигар ба марзи Қазоқистон намемонанд. Полиси Самара роҳро назорат мекунад. муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар сарҳади Русия ҷамъ омада буданд, берун карда шуданд. ҳар муҳоҷироне ки дар марзи Самара мондагӣ буданд ва онҳо аз марз берун карда шуданд ва назорат мекунанд коркунои милитсияи Самара барои ҷамъ нашудани дубораи муҳоҷирон ки дар сарҳад ҷамъ мешуданд ва мегуфтанд ки то марзро гузаранд ва боз аз марзи Қазоқистон ҷамъ мешуданду аз уҷа мақсад хоҳиш мекарданд то ба Ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шаванд. айни ҳол милитсияи шаҳри Самара ҳамин чизоро назорат мекунад ва ҳар касе ки дар анҳамуҷа ҷамъ омад шуданияй намемонандшон. ба ҳамин хотир ягон тат ба границаҳо, ба сарҳадҳо аз пеши хитон нарем, бародарони азиз. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ТЖК нависад: акай Сорбон, агар сентябрда раҳо кушода шаванд, мо Тоҷикистон равем, кадом моҳҳо бозгашта омада метавонем? ҳаминам мегуфтем ки кадом моҳаш аниқ аст ё ин ки не. моҳша ҳеҷ қадар аниқ намедонам бародарон. дар инҷа як чиза қайд кардан мумкин аст ки вақте ки роҳҳо кушода мешаванд ва агар вазъияти касал тинҷ бошад, дигар баста намешаванд. яъне ки агар касал кам бошад, ба мисли пештара рафту ой аз ҳар ду тараф кардан мегиранд. Аҳмадқулов нависад: салом акаи Сорбон, ма чанд бор менависам, ответ нест. мо шаҳри Красноярск қарор дорем. Тоҷикистон дар рейс мешавад ё ки не? интизор ҳастем. ҷавоби пешакӣ раҳмат. як-ду видео пештараи моро дар омада тамошо кун. мо 55 рейсе ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ кардагианд, номҳои шаҳрҳоро гуфтагием ки аз кадом шаҳрҳо рейсҳо мешаванд. Али нависад: салом алайкум, сози якам магистра таҳсил кунӣ, хизмат мебаранд? Не, хизмат намебарам бародари азиз. Мирзоева нависад: салом акаи Сорбон, ма 20-ум комментария ки нависаам ҷавоб тен. мана писарам 1 солаю 4 моҳа аст, видножительство дорад. ма бошам регистратсияам моҳи январ тамом шудааст. ма Тоҷикистон рафтанда депортатсия мекунанд? ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем, чунки дар ибора бисёр савол метиҳанд, оё шахсое ки Тоҷикистон мераванд депортатсияшон мекунанд? дар ҳолати депортатсия мекунанд ки вақте шумо то омадантона бе ҳуҷҷатгузорӣ, яъне қонуну қоидаи Федератсияи Россияро поймол кардагин, бе ягон ҳуҷҷат гашту гузор кардагин ва баъдан айни омадантон аз ин кори шумо ҳукумати Россия огоҳ мешавад ба ҳамин хотир шуморо депортатсия мекунанд. ва шумо агар то омадантон патентона пардохт кардагӣ бошен, мақсад шуморо ихроҷ намекунанд, чунки то 15 сентябра барои мигрантҳо қарор омадагие ки аз регистратсия озоданд. Самира Қаландаровна нависад: ака, ман духтарҳоям гражданини Россия ҳастем. ман видножительство дорам, духтарҳоям дар Россия шудагианд. мо метавонем ки аз Тоҷикистон равем ба Россия. албатта шумо дар инҷа бояд ба Сафоратхонаи Федератсияи Россия муроҷиат кунед, аризаи худтонро пешниҳод кунед ва ҳамон ҳуҷҷатҳое ки шумо гуфтед копия карда дар аризатон бимонед. Шарипов нависад: салом бародар, бори дуюм ҳаст суол медиҳам, лек беҷавоб мемонам. як бародармон дар Россия боздошт шуд, 1 сол зиёд шуд, то ҳол қарори судяш набаромадааст.
дар бораи ҳуқуқи муҳоҷир маълумоти пурра медодед. Бисёр шод мешудем. Худо ҳамаи муҳоҷирони дунёро дар паноҳаш нигаҳ дорад. Пешакӣ раҳмат. Дар бораи ҳуқуқи муҳоҷир не умум бигирем, агар дар бораи ҳуқуқи инсон ҳар як инсон ҳақ дора мақсад ба худаш адвокат бигира. Вақте ки анам хеле ҳолатҳо рух медиҳад, бе адвокат бародари азиз кори шуморо ҳеҷ кас чорабинӣ намекунад. яъне адвокат ба манфиати кори шумо кор мекунад. мисол 1 сол зиёд шудааст ки вай дар боздошт қарор дора, агар бегуноҳ бошад ё ягон гуноҳе бошад ки ҳамун боздошт бояд нашавад, дар ин ҳолат ғайр аз адвокат ҳеҷ кас чораандешӣ намекунад. ба ҳамин хотир шумо бояд як адвокат бигирен ва кори шуморо адвокат пеш бубара. ҳолати кора дар ӯ мефаҳмонен, ба ҳамин ҳолати кори гузашта вай шинос мешавад ва ба рафти кор мақсад аз пайи кор мешавад, чораандешӣ мекунад. авазҷон навистааст: мардуми мо чаро як нафар пешравиҳо пайдо кунад, барои обрӯяшро резондан ҳаракат мекунанд. ҳар касе ки метавонад Аллоҳ насибаш гардонад. бародар, худованд обрӯятро аз ин ҳам зиёд гардонад. нафароне ки нисбати шумо суханҳои қабеҳ мегӯянд, агар ҳунар дошта бошанд, ягон кори некашро нишон диҳанд. албатта мо зид нестем. ҳар касе ки агар мақсад моро танқид мекунад, баъзан нафаро менависанд ки шумо чӣ гуна юрист ҳастен ё ки дар куҷо таҳсил кардем ё ки дигар гапҳо. марҳамат, уқадар ҳунар дорем бародарони азиз, як канал бикушоед, шуморам ина ҳамин хел ба саволҳои мардум ҷавоб бигардонед. як ҳафта ма боварӣ дорам ки шумо дар он каналтон кор намекунед ва бисёри нафаро маро мепурсанд ки ту дар ҳақиқат юрист ҳастӣ ё ки хондагӣ ҳастӣ. бале бародарони азиз, ман таҳсил кардагиам 5 сол факултати ҳуқуқшиносии умумии донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. худованд нигаҳбонтон бошад ва худованд ҳидоятон кунад. абдураҳмон навистааст: акай сорубон созен хубен, раҳмат ки хабарои хушро барои муҳоҷирон мерасонид. ман як савол доштам, илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб гардонед. ман тӯли 3 моҳ мешавад дар балницаи Москва хобам, барои 6 лечения гирифтаистам. метавонам история балницаро гирам, дар Тоҷикистон давомша лечениеро гирам? пешакӣ раҳмати калон. албатта шумо ба ҳамун маълумотномаҳои тиббитон метавонед ба тариқи ҳавоё ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карда биёед ва чӣ хеле ки қайд карден, идомаи табобатона дар ҷумҳурӣ низ давом дода метавонед. Саторов нависад: ассалому алайкум сорбон, ман як контейнер вагон хариданиям 20 тонага. ӯро ман дар онҷа холодильник карданиям, барои кори деҳқонида дар кор шида. барои ҳамин патент ё ягон чи документ кардан лозим аст ё ки не? албатта ки шумо бояд андоз биспоред, яъне патент мекунед. бобоназар нависад: ассалому алайкум ака, ман дар Россия ҳастам, дар донишгоҳи шаҳри Бохтар мехондам, курси дуюм. баъд моҳи январ заошник кардам. ман метавонам ки соли дигар, яъне курси 4 ошник карда боз хонам ё не? хондани ман 4 сола аст. албатта метавонем бе ягон монеа боз очникнен бихонем. бохтар тиҷей нависад: брат, ёша нагуфти коркуноигаи дар пушти дарахт ба ҷо мешаванд, як хелешиё дар дуруни мошин мешинад, через бакавой радар мезананд. фарид нависад: салом алайкум ака, гарчанде кризис дар Тоҷикистон, дар мағоза кор карданаш мумкин нест. фақат менависам, ҷавоб наметиҳӣ. охи бародари азиз, ман ин ҳамин саволи туро ҳозир хондум, ҳечиша нафаҳмидам. муродқул норов нависад: салом акай сорбон, ҷавоби саволамро ба навори ютуб гӯед. ҳамин қоидаву қонуне ки гуфтед, ҳамин қоидаву қонуна ба Россия ҳам истифода барои мешавад? ин дар бораи қонуну қоидаҳои гаи гуфтагиаи видеои пештара монада назар дора. ҳар як давлат ба худаш қонуну қоида дора, яъне ки ба худаш конститутсия дора, кодекс дора ва дигар қонунҳо дора. ба ҳамин хотир мумкин баъзан қонунҳои давлатҳо ба якдигариш монанду мутобиқат кунанд, лек аз ҳар давлат ҳар қонунаш ҳар хеле. салихов нависад: якай сорбон, якум комментария аз ман ба назар бигир брат, ба пеш. ҳазору ҳамати калом ба назар гирифтем. ёсин орзуев нависад: салом бародар, як масъала ҳай. мо ду бародарем дар як хонаи падарӣ зиндагӣ мекардем. ман писари хурдиам, вале хона кардам, ҷудо шудам. бародарам устои хонаам буд. ҳоло бошад аз ман музди меҳнаташа мепурсад.
дар ин ҳолат шумо ягон ҳамун шартнома надоштен ва иҷода танҳо баҳси судӣ меган, яъне ки аз ту музди меҳнат талаб кардесай ва ту давай пул доданӣ нестӣ, ба хотире ки аз аввал да ту нагуфт ки ман ба пул кор мекунам ё ки дигар чиз. Ба ҳамин хотир ин суханҳо ва ин гапкорҳо ҳамаш баҳсҳои судиянд. Гудбай навистай. Салом бачаҳо. Аму нестай конкретна блогер, аму гайё қати видео кунам. Профзиаткан дар Россия бисёр блогерҳои зур доранд, аму ДПС-о қати конкретна гап мезананд. Охи бироин ягон конкретни закона бидонен. Ами хеле як канал кушоен ба номи Аллоҳ подписчикотон 1 сол ва 1 миллион мешававу суми нағз кор мекунен аз YouTube. Хай боша, агар ягон одам ина тавсияш метиҳем бирои ҳамин кора кунам. Оятулло Шарипов нависад. Салом, илтимос саволи мара ҷавоб бигӯ. Зана ки як кӯдак дора, худаш маҷбур ҷудо шава, метавона хона талаб кунад ва ё худаш нахост зиндагиро ҷудо шави, кӯчаашро бурда буд, баъд маҷбур карданд ки ҷавобашро тиҳем, ҳозир ҷудо шудам. Вақте ки шумо оилатон вайрон мешавад, ҷудо мешаен ва вақте ки шумо кӯдак дорен, шумо алимент ё ки хонаро барои зантон наметиҳем, барои фарзанд. Агар ҳамурам ки имконият ба тавоноитон бошад, аз уҳдаи хона таъмин кунӣ бибуроен ва агар аз уҳдаш ки набуроен, шумо обязанен ки да фарзандтон алимент супоридан гиред. Инак бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Боз ягон саволи дигар боша, саволтонам метавонед дар поёни ҳамин видео пешкаш бигардонен ва агар ки касе дар Instagram ё дар ҳамин YouTube ба саволаш ҷавоб нагирифта боша, узр мепурсем, чунки ҳамчунон савол бисёрае ки мо успед намекунем сари вақт ба ҳамаи шумо якбора ҷавоб бигардонем. Дар канали Юрист CJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.